ки шаҳрвандон бояд ҳангоми харид ё вуруди телефон чӣ кор кунанд. ҳамаи хизматрасониҳои алоқаи мобилӣ ба монанди зангҳои даромаду баромад номи телеграми мо юрист тиҷӣ мебошад. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гироми қадр, чӣ хеле ки медонем сеюм рӯзае ки дар канали ма старти бозии нав рафтесай. махсус барои дастгирӣ кардани шумо як видеои нав сиёмка кардем ки аксия кардагием. ба хотири дастгиритон марҳамат кунед, ба аксияра талхай билетхариро бикафонед. ман аз шумо боварӣ дорам. ассалому алайкум бародарони азизу гироми қадр, имрӯз да конкурсе ки канал рафтесай аксия барои шумо ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. да конкурс шоҳҷоизаҳо Camry D, Camry C ва 199. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. сумта мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsApp-аш чекта роӣ мекунӣ. бидро ба аксия билет бихар ки пушаймон мешавӣ. хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосии имрӯза. оиди имейл ва регистратсия кардани телефонҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон як ахбороти нав нашр шудагист ва мо ира мехоҳем ки ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. аз хариди телефон то вуруд аз хориҷа, тафсилоти нави марбут ба имейл дар ҷумҳурии Тоҷикистон, нашрияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сабти имейл ва пардохтҳои гумрукиро ба тафсил шарҳ дода фаҳмондааст ки шаҳрвандон бояд ҳангоми харид ё вуруди телефон чӣ кор кунанд. ворид кардани рамзи имейл ба система ройгон буда то 1 октябр ҳамаи рамзҳои телефонҳои фаъол аз ҷониби операторони мобилӣ ба таври худкор ва ройгон ба базаи маълумотии миллӣ ворид карда шуданд. яъне ки то 1 октябри анаҳамин сол ба қайдгирӣ ройгон буд ва аз ҷониби компанияҳои симкартаҳо автоматически худаш ба қайд гирифта мешид. ва гуфта мешавад ки дар ин бора нашрияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз қавли роҳбари лоиҳаи системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ иттилоъ додааст. ва инчунин қайд карда мешавад ки аллакай 1 октябр муҳлати ройгон ба анҷом расидааст. ва илова намуданд ки дар давоми 30 рӯз агар таҷҳизот аз ба расмиятдарории гумрукӣ нагузарад, ҳамаи хизматрасониҳои алоқаи мобилӣ ба монанди зангҳои даромаду баромад, SMS паёмакҳо ва интернет қатъ карда мешавад. пас аз ба расмиятдарории гумрукӣ имейл телефон ба таври худкор ба базаи маълумот илова мешавад, изҳор доштанд. ва дар ин ҷа як савол ба миён меояд ки оё нафарҳое ки ҳамчун меҳмон ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд, агар ки ба расмиятдарорӣ накунанд чӣ гап мешавад? вақте ки шумо як моҳа ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоед, телефоне ки нав харидорӣ кардагиен ё телефоне ки нав аз ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ мекунед, то муддати як моҳа кору фаъолият мекунад. агар ки ба қайд нагиренаш, қатъиян манъ карда мешавад занг задан, интернет истифодабарӣ ва SMS нависондан. ва дар ҳолате ки шумо ҳамун телефона мегирену бо ба дигар давлат сафар мекунед, дар ин ҳолат ӯ телефони шумо дар ҳамун давлати қарордоштатон кору фаъолият карда мешавад. ва гуфта мешавад ки ҳар телефоне ки аз хориҷа ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда мешавад, барои туҳфа ё барои истифода бурдан фарқ надорад, бояд ки ба расмият дароварда шавад. ва инчунин гуфта мешавад ки агар дастгоҳи мобилӣ аз хориҷа барои истифодаи шахсӣ ё туҳфа оварда шуда бошад, мутахассисон гуфтанд ки он ҳам бояд дар нуқтаи гумрукӣ бо пур намудани шакли декларатсияи Т6 аз ба расмиятдарорӣ гузаронида шавад. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, ин буд боз як маълумоти пурратар аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандон оиди ба расмиятдарории телефонҳои мобилӣ ва истифода кардани телефонҳо. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед.
як кас нависонда ассалому алайкум бародар, аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат бошад. Закони нав буромадагӣ ҳаст ё ки не? Видварения кардагиҳо метавонанд штраф спорида ба Русия раванд. Не, бародари азиз. Оиди видварения кардан танҳо қарори нав буромад ки аз инҷа пас нафарҳое ки административни правонарушения мекунанд танҳо ҷаримашон кунанд ва аз видварения кардан озод шаванд. А касое ки пештар запрет доранд, ӯ касо бо воситаи штраф наметавонанд кушода кунанд. Як кас нависондаи бачаҳо аблава буд шидагиай. Ягон гап нест ба худо. Бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ давно буд шидагиай ва ягон гап нестай бародар. Як кас нависондаи фарзанддор мешавад, ақаллан ё модар ё падар бояд шаҳрванди РФ дошта бошад. Агар не кӯдака просто справка метан ё метриска тиян печати шаҳрвандӣ намемонанд. И аниқай. Бале, гапи шумо дурустай, лекин дар ҳолате ки падар модар паспорти российскиам надошта бошанд, ана ҳамун справка ё метрискае ки дар кӯдак медиҳанд, вақте кӯдак ба синни 18-солагӣ мераса, метавонад ба ана ҳамон восита шаҳрвандии Россияра бигирад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Патент регистратсияам буд, аз ёдам буромад. Пули патента нагзарондам, регистратсияам тамом шуд. Барабар чӣ мешавад? Дар ҳолате ки регистратсият буд шудагӣ ва пули патента пардохт кардагӣ нестӣ, дар ин ҳолатра метавонад ки запрет бимонанд. Инҷа як савол ба миён меояд ки оё штраф намекунанд? Қонуни нав баъди моҳи январ қувваи қонунии худша пайдо мекунад. Барои регистратсия надоштагиҳо запрет намонаду мисол штраф кунанд, и аз соли дигар қувваи қонунӣ пайдо мекунад. Як кас нависондаи мо рӯзи корӣ кор мекунем. Соли нав итак мода дахл надорад. Биёву мода дам гирифтан дар кор нестай. Бародари азиз, хай мо рӯзи таҳтилии муҳоҷирора дар Федератсияи Русия официални шадина гуфтем ки ҳар касе ки официална кору фаъолият мекунад то числои 9 январа рӯзи истироҳатӣ дар Россия эълон кардагиянд. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Чӣ гуна трактор бубарам? Солаш фарқ мекунад барои растамушка? Бале, бародари азиз, сол фарқ мекунад. Ҳар чизе ки шумо вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мекунед, тибқи тағйиротҳо ва иловаҳои нав бигирем, агар бо ҳозир солаш навтар ворид мешавад ба ҷумҳурии Тоҷикистон барои иҷозатномааш. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум. Як савол ака. Ҳамин савол ростае ки соли 2024 хизмати ҳарбӣ то синни 29 сола мешавад. дар ин бора ягон тағйироту иловаҳо ё ягон пешниҳод шидагӣ нестай ва аз пеши хидмат мо ҳеҷ чиз гуфтан наметонем. Як кас нависондаи салом бародар. Номи телеграмтон чӣ бошад? Номи телеграми мо юрист тиҷи мебошад. Тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.